давоми солҳои охир дар пойтахт бо таваҷҷӯҳи бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ хизматрасонии нақлиёти кировкаши таксӣ беҳтар гардида истодааст ки намунаи равшани он бо намои зоҳирӣ якхела ба фаъолият машғул шудани ин навъи нақлиёт мебошад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, кураи замин дар ҳолати тағйирёбии иқлим қарор дорад ва олимон ин омилро дар истифодабарии ғайрисамараноки захираҳои табиӣ бо истихроҷи маводҳои барои табиат зараровар асос менамоянд. ҳамзамон болоравии нархи нафту дигар маводҳои захиравии табиат ба мардуми сайёра ғайри дастрас будани онро нишона медиҳанд. аз ин лиҳоз мутахассисони ҷаҳонӣ ба хулосае омаданд ки бояд неъматҳои табиӣ ба таври самаранок ва оқилона истифода бурда шуда нерӯҳои алтернативӣ бояд истихроҷ карда шаванд. аз он ҷумла яке аз мавзӯъҳои маъмултарин ин истеҳсоли энергияи сабз ҳисобида мешавад ки акнун дар хизматрасонии бахши нақлиётии шаҳри Душанбе татбиқи он оғоз гардид. иқдоми мазкур бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ гардида дар амалӣ гардидани он ширкати як таксӣ хизматрасонии мусофиркашонии кирояро бо истифода аз воситаҳои нақлиёти барқӣ ё бо дигар мафҳум электромобил роҳандозӣ менамояд. иқдоми мазкур барои амалишавии барномаи пешгирифтаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе шаҳри сабз ҳамчун механизми ёрирасон ба ҳисоб рафта ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани хизматрасонӣ ва аз лиҳози экологӣ тоза нигоҳ доштани ҳавои пойтахт мусоидати фаъол менамояд. дар муаррифии ин лоиҳа муовини раиси шаҳри Душанбе Фирдавс Саидзода иштирок ва суханронӣ намуда ин амалро барои рушди ин бахш муҳим арзёбӣ намуд. ҷои таъкид аст ки нақлиёти электромобилии Volkswagen тамғаи Эллавида дар ин лоиҳа нахуст ба фаъолият оғоз намуд. нақлиёти мазкур истеҳсоли корхонаи муштараки ҷумҳурии халқии Хитой бо давлати федеративии Олмон ба ҳисоб рафта ширкати як таксӣ қарордоди ҳамкориҳои мутаносибро бо ширкати Анхуй Айшанхуй Автомобил Сервис Ко Ltd ба имзо расонидааст. ба дастури ҳидоятҳои пешвои миллат бояд тамоми муносибатҳои иқтисодии кишвар аз истифоданамоии техника ва воситаҳои нақлиёте ки фоидабахш мебошанд ва бо энергияи сабз муҷаҳҳаз мебошанд ташкил карда шаванд. боварӣ дорем ки ин воситаи нақлиёте ки барои хизматрасонии мусофиркашонии кироя сафарбар карда мешаванд барои халқу миллати мо хизмати арзанда мебошанд. электромобил пурра бо истифода аз қувваи барқӣ ба кор дароварда шуда ғунҷоиши қувваи барқ дар аккумуляторҳои электрикӣ 38,1 киловаттсоатро ташкил медиҳад. бо ин ғунҷоиш электромобил метавонад масофаи 278-300 километрро тай намояд, яъне ба ҳар як 100 километр ҳаракат қувваи 13,2 киловаттсоатро сарф менамояд ки ба ҳисоби миёна ба ҳар 1 киловаттсоат 7,6 километр рост меояд. суръати ниҳоии ҳаракати электромобил бошад ин 150 км/соатро ташкил медиҳад ки ягон фарқияти худро аз дигар гурӯҳҳои воситаҳои нақлиётӣ нишон намедиҳанд. қувваи муҳаррики он ба 136 қувваи асп баробар буда вазни электромобил 1560 килограммро ташкил медиҳад. редуктори электромобил шакли автоматикӣ буда тормозҳои нақлиёт дискӣ насб шуданд ва бо низоми муҳофизавии ABS таъмин карда шуданд. аз нигоҳи иқтисодӣ бошад хароҷоти нигоҳубин ва таъмирнокии электромобил аз дигар воситаҳои нақлиёти гурӯҳи сӯзишворӣ бензин, газ ё дигар маводи сӯхт камтар буда ба ронандагони мусофиркашон фоидаи босамар меорад. ҷои таъкид аст ки бо дастгирӣ ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳама бахшу соҳаҳои хоҷагидорӣ дастоварду пешрафт ба миён омадааст ки он барои боз ҳам беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва беҳбудии кору фаъолияти сокинони пойтахт заминаи мусоид мегузорад. оянда низ бо татбиқи барномаҳои мушаххас ва тадбирҳои самаровар чунин навгониву тадбирҳои судманд дар дигар соҳаҳои коммуналиву хизматрасонии шаҳри Душанбе амалӣ карда мешавад то ки дар маҷмӯъ пешрафту шукуфоӣ дар шаҳр фароҳам гардад.